Дар давраи босуръати инкишофи илму техника ва тағйироти беназир дар системаи таълим, баррасии усулҳои муосири таълими фанни математика дар зинаи таҳсилоти умумӣ ниҳоят муҳим мебошад. Математика ҳамчун пояи асосии таълимоти илмӣ ва василаи ташаккули тафаккури мантиқӣ, таҳлили мураккаби маълумот ва ҳалли масъалаҳои амалӣ нақши таърихӣ ва стратегиро бозида, барои омодагии кадрҳои босалоҳият ва мутобиқ ба талаботи ҷаҳони муосир замина мегузорад. Дар ин замина барномаи навбатии усули тадрис ба таҳлилу арзёбии равишҳои навини таълимӣ, ки ба рушди маърифат ва қобилияти эҷодии хонандагон равона шудаанд, бахшида шудааст. Моро ҳамраҳ бошед. Омӯзиши фанни математика дар зинаи таҳсилоти умумӣ яке аз самтҳои калидии низоми маориф ба шумор меравад. Математика на танҳо ҳамчун фанни алоҳида, балки ҳамчун пояи тафаккури мантиқӣ, таҳлили мундариҷа ва қобилияти ҳалли масъалаҳо нақши муҳимеро иҷро менамояд. Дар шароити тағйирёбии бо суръати ҷаҳони муосир ва густариши технологияи иттилоотӣ, зарурати бознигарии методҳо ва равишҳои таълими фанни математика ба миён омадааст. Аз ин рӯ, ҷорӣ намудани усулҳои муосири таълимӣ, ки ба талаботи замон ва психологияи хонандаи имрӯза ҷавобгӯ бошанд, аҳамияти фавқулода пайдо кардааст. Мавқеи математика дар рушди инсон аст, ё ки дар ҳаёти одамизод. Ҳамин қадами мо бе математика нест, воқеи ҳола гиред. Масалан, мо ҳамчун муаллим вақте ки ба дарс медароем, мо худамон муаррифӣ накунем, бояд илми худамон муаррифӣ математикаро, ки ҳар як қадами мо математика аст. Кӯдак таваллуд шуд, аллакай математика ки сару кор мегирад ва забон надорад, ки ҳисоб медонад, фикр мекунад, ки масалан як ду кӯдаки ки нав забон бароварда истодааст, шумо якташ ба зиёдтар қанд диҳед, якташ ба як дона диҳед ва аллакай ҷанг мекунад. Аллакай маълум ки онро математика ҳис кард, лекин забон надоранд ки гӯям. Дигар ин ки вақте шумо дар бозор меравед, гунг ҳам савдо мекунад, забон надорад, ягон забон ва моҳият нест, лекин вақте ки бақияш ҳамон савдогар баргардон намешавад ва ҷанҷол мебардорад аллакай. Пас математика дар ҳар як соҳа аст, новобаста аз забон. Барои ҳамин ҳам мо бояд бачаҳо талқин кунем, ки омӯзиши математика дар ҳар қадам, дар ҳар нафас, новобаста аз мавқеъ, новобаста аз маҳал, новобаста аз сарҳад, новобаста аз миллат вуҷуд дорад ва дар ҳама ҷо дар кор аст. Бо дар назардошти воқеиятҳои таълимии Тоҷикистон ва таҷрибаи ҷаҳонӣ муайян мегардад, ки истифодаи усулҳои фаъоли таълим, технологияи иттилоотӣ, истифодаи васеи таҷрибаҳои амалӣ, моделсозӣ ва инфографика, инчунин ворид намудани бозиҳои зеҳнӣ ва тахминӣ дар дарсҳои математика на танҳо шавқу ҳаваси хонандагонро зиёд мекунад, балки ҳамзамон маърифати математикӣ ва малакаи татбиқи он дар ҳаёти рӯзмарраро низ таҳким мебахшад. Вобаста ба ташаккули инкишофи ҷомеа раванди таҳсил ҳам тағйир меёбад ё рӯ ба инкишоф меёбад. Масалан, мо аз ибтидои асри 20 гирем, давраи устод Садриддин Айнӣ маорифпарварҳо буданд. Он вақт талабот дигар буд. Дар давраи шӯравӣ талабот дигар шуд, ки мо онро бисёр яке аз методҳои барҷастатарини омӯзиши илм ҳисоб мекардем ва то имрӯз тамоми олимҳои соҳае ки ҳамаи соҳа ва фаъолият доранд, вобаста ба ҳамон метод омӯхта буданд ва имрӯз он метод барои мо методи анъанавӣ шудааст, воқеияти ҳо. Лекин кӯҳнашавӣ мо кӯҳна гуфта наметавонем, чунки дар истифода ба методҳои таълим мо метавонем ҳамаи методҳоро истифода барем. Вобаста ба ҳамон психологияи омӯзиши бача, яъне талаба ё донишҷӯ, мо метавонем методҳоеро истифода барем, ки ба бача созгор бошад. Нахуст бояд таъкид намуд, ки таълими фанни математика аз синфҳои ибтидоӣ то синфҳои болоӣ марҳилаҳои муайянро тай менамояд. Дар синфҳои ибтидоӣ таваҷҷӯҳ ба дарки асли мафҳумҳо, Қоидаҳои оддии амалиёти арифметикӣ ва истифодаи онҳо дар мисолҳои сода равона мешаванд. Дар ин зина омӯзиши математика бояд бо василаи аёнӣ, ҳикояҳои зеҳнӣ ва корҳои гурӯҳӣ сурат гирад, то ки хонандагон тафаккури абстрактиро тадриҷан дар худ ташаккул диҳанд. Ҳар қадаре ки хонанда дар марҳилаи ибтидоӣ бо шавқу рағбат ба омӯзиши фанни математика машғул шавад, ҳамон қадар заминаи мустаҳками маърифатӣ барои зинаҳои болотар фароҳам оварда мешавад. Айни замон замони технологияи муосир аст, технологияи информатсионӣ. Омӯзгорони фанҳои математика дар раванди таълими худ бояд аз чунин технологияи муосир ба монанди технологияи компютерӣ, барномаҳои компютерӣ ва методҳои аёнии таълим, ки бо воситаҳои электронии таълим гузаронида мешаванд, бояд бархурдор бошанд. Ҳама инҳо дар умум дар замони муосир воситаҳои электронии таълим ном доранд. Аз он ҷумла барномаҳои компютерӣ, барномаҳои компютерӣ, ки олимони тоҷик, барномасозони тоҷик сохтаанд, бисёр барномаҳои хуб ҳастанд ва метавонанд дар раванди таълим истифода баранд, то он ки раванди таълим боз ҳам босифаттар гардида, хонандагон бештар завқманди фанҳои математика гарданд ва кори омӯзгор бошад бештару беҳтар, сабуктар гардонда шавад, то ин ки аз ҳамун буру лата кам-кам дур шудан гирем. Дар марҳилаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, яъне синфҳои 5 то 9, омӯзиши фанни математика ҷанбаҳои мураккабтарро фаро мегирад. Алгебра, геометрия, функсияҳо, муносибатҳои фазоӣ ва шиносоӣ бо таҳлилҳои ибтидоӣ. Дар ин марҳила усулҳои анъанавӣ аксар вақт ҷавобгӯи эҳтиёҷоти хонандагони имрӯза нестанд. Омӯзгори муосир бояд дорои салоҳияти мукаммал дар истифодаи воситаҳои ҷадид ва равишҳои фардии таълим бошад. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ду усули асосии таълим дар соҳаи математика бештар истифода мешавад: усули анъанавӣ ва усули босалоҳият. Усули анъанавӣ, ки ба интиқоли дониш тавассути шарҳи омӯзгор ва иҷрои машқҳои классикӣ такя мекунад, солҳои зиёд дар таҷрибаи таълим ҳукмфармо буд. Он ба омӯзиши фактҳо, қоидаҳо ва формулаҳо таваҷҷӯҳ дорад, вале имконияти рушди тафаккури таҳлилӣ ва мустақили хонандагонро маҳдуд мекунад. Усули таълими босалоҳият, ки дар чанд соли охир аз ҷониби Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷорӣ гардидааст, ба рушди қобилиятҳои инфиродӣ, худомӯзӣ ва истифодаи дониш дар шароити амалӣ равона шудааст. Ин усул хонандаро дар маркази раванди таълим қарор дода, малакаҳои зеҳнӣ, коммуникатсионӣ ва таҳлилро дар онҳо ташаккул медиҳад. Гарчанде бархи мутахассисон ин равишро низ ниёзманди навсозӣ мешуморанд, вале ба ақидаи аксар омӯзгорон он ҳанӯз нерӯи татбиқи баланд дорад ва бо ворид кардани унсурҳои интерактивӣ ва рақамӣ метавонад боз ҳам самараноктар гардад. Фанни математика ин шоҳсуни тамоми фанҳо ҳисоб мешавад, буд, мемонад. Мо бояд ба ин фан боз ҳам бештар диққат диҳем, бештар боз ҳам диққат диҳем. Дар ин ҷо бояд қайд кард, ки фанни математика агар ки аз сутуни аввалаш, аз ибтидояш нағз таълим дода шаваду хонанда ва донишҷӯ хуб таҳсил гирад, ҳеҷ душворӣ дар ин ҷо ба миён намеояд. Масалан, методи салоҳиятнокӣ, ки мо гуфтем, ҳоло пурра татбиқи худашро наёфтааст, кӯҳнашавӣ нест дар инҷа. Баръакс, мо бояд чуқуртар ба он майл намоем ва бо ҳамҷоягӣ бо методи анъанавӣ фаъолият кардан дар кор. Ҳар як масъалаи математикӣ дар китобҳои мактаби миёна оварда шудааст, ин аввал характери тарбиявӣ доранд. Масъалаи саноат, масалан, вобаста ба рушди иқтисодиёти кишвар, масъалаи амалӣ меоваранд мумкин. Масъалае аст, ки масалан масофа аз фалон минтақаи Тоҷикистон то фалон минтақа ёфтан, ин аллакай бачаро водор месозад, ки мо географияи худро омӯзем. Ҳамин вобаста ба методи омӯзиши худи муаллим, ки онро чӣ хел истифода мебарад. Барои ҳаминам ман аллакай бо дили пур гуфта метавонам, ки Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар як минтақа, вилоят ё ноҳияҳо курсҳои омӯзиши салоҳиятнокӣ татбиқ карда истоданд, курсҳои бозомӯзӣ фаъолият карда истоданд ва ҳамин курсҳо вобаста ба омӯзиши муаллим аст, тавсияи методӣ дода мешавад. Илова бар ин, Омӯзгорони тоҷик бо истифода аз таҷрибаҳои инфиродӣ ва маҳаллӣ равишҳои гуногуни педагогиро низ ҷорӣ мекунанд. Аз ҷумла методи проблемавӣ, омӯзиши ҳамкорона ва истифодаи маводи аёнӣ, ки ба талаботи синну соли хонанда мутобиқ мебошад. Ҳамаи ин равишҳо дар якҷоягӣ системаи таълими математикаи кишварро рушд медиҳанд. Агар мо пайдарпайӣ ва системанокиро дуруст ҷойгӣ татбиқ кунем, омӯзгор аз ин мафҳумҳо дуруст истифода барад, ба хонанда боз ҳам завқманди бештари омӯзиши ҳамин фан мешаванд. Агар мо аз ибтидо ба хонандагон ҳамин таълими математикаро дурусттар таълим диҳем, ва албатта хонандаҳо зина ба зина аз бунёд то ба сохтмони мавзӯъҳои вазминтари душвортари математика бечунчаро омада мерасанд. Дар ин ҷо чӣ хел ки ман қайд кардам, воситаи электронии таълим бештар ёрӣ мерасонанд. Ва дар як баромади дигарам дар барномаи анвори хиради телевизиони Сафина қайд карда гузашта будам, ки фанни математика ҳеҷ душворие надорад. Агар сухан, нутқи сухангӯии аниқи математикӣ дошта бошад, хонанда тез ба фарз кардем ба ҳалли масъала шурӯъ карда метавонад. Чӣ тавр? Яъне бояд математикаро, шарти масъаларо дуруст хонад. Дуруст хонда нутқашро баён карда тавонад, нутқи худашро ба ҳалли масъала фаҳмида метавонад ва шурӯъ карда метавонад. Яке аз самтҳои муҳими муосир ҷорӣ намудани таълими дифференсиалӣ ва фардӣ мебошад. Ин усул имкон медиҳад, ки хонандагон дар асоси сатҳи дониши феълӣ, сурати дарки мавод ва манфиатҳои инфиродӣ гурӯҳбандӣ шуда, дар як гурӯҳ дар сатҳи қобилияти худ фаъолият кунанд. Ин раванд на танҳо ба баланд бардоштани фаъолнокии зеҳнӣ, балки ба рушди худшиносӣ ва эҳсоси муваффақият дар хонандагон кӯмак мекунад. Албатта муаллим пеш аз ҳама эҷодкор бояд бошад. Муаллим ки аз омӯзиш як зарра монд ва аллакай омӯзгор гуфта наметавонад. Муаллим ҳамвақт эҷодкор аст, аз ин мутобиқа метавонад, мехоҳад ки бо тихи масъалаҳои ба шогирдаш фаҳмонад, масъалаҳои нав ёбад, китобҳои нав ёбад. Ман мо медонем, ки озмунҳо то сатҳи аз ҷумҳурӣ то байналмилалӣ маводҳои мо метавонем маводҳои аз ҷумҳурии Россия ё дигар ҷо истифода барем, ки мардум ба озмунҳои байналмилалӣ ҳам бояд тайёр бошанд. Барои тақвияти фаҳмиши амиқи мавзӯъҳо ва дарки равобити мантиқӣ миёни мафҳумҳои математикӣ, истифодаи моделсозии визуалӣ, диаграммаҳо, тасвирҳои геометрӣ ва графикҳои динамикӣ аҳамияти назаррас дорад. Вақте ки хонанда метавонад мафҳумро на танҳо шунавад, балки бубинад ва бо он амал кунад, фаҳмиши ӯ устувортар мегардад. Ин равиш махсусан дар дарсҳои геометрия ва функсияҳо самаранок мебошанд. Албатта роҳҳо, усулҳо ё ки методҳо ва шаклҳои таълим дар фанни методикаи таълими математика, умуман дар фанни математика гуногун ва бисёр ҳастанд. Мо ҳеҷ вақт кафолат дода наметавонем, ки дар як синф новобаста ки кадом шакли типи мактабҳо бошад, типи ҳосили литсей, гимназия ё мактаби оддӣ, ҳеҷ вақт кафолат дода наметавонем, ки ба 100% хонанда пурра дарси математикаро дода ҳастем ва ҳамаи онҳо бо донишҳои математикӣ пурра таъмин шудаанд. Лекин кӯшиш ақаллан ба сатҳи максималӣ кардан дар кор, ақаллан ба 90-92%. Дар ин ҷо методҳои аёнии таълим, методҳои суҳбат, методҳои саволҷавоб ва методи ҳалли машқҳои миёна аз сода ба мураккаб расидан ба омӯзгорон ёрӣ мерасонад. Истифодаи технологияҳои рақамӣ дар таълими фанни математика бояд як ҷузъи ҷудонашавандаи дарс гардад. Барномаҳои компютерӣ барои сохтани график, ҳисобкунакҳои интерактивӣ, симуляторҳои ҳисоббарорӣ ва платформаҳои таълимии онлайн метавонанд муҳити таълимиро динамикӣ, шавқовар ва дастрас гардонанд. Барои шавқи бача зиёд кардан, тафаккури мантиқӣ ӯро зиёд кардан, пеш аз ҳама имрӯз расад масъалаҳои зеҳнӣ. Масъалаи зеҳнӣ аст, ки мардумро ба тафаккур мебарад. Дуюм ки масъалаҳои ҳаётие, ки иқтисодиёти кишварро ба мо муаррифӣ месозад. Мо инҳоро бояд истифода барем. Ва аз ҳамин вобаста адабиётҳои гуногун ҳастанд, муаллимҳо аз ин адабиётҳо истифода карда истоданд барои омӯзиш, барои омода кардан ба озмуну олимпиадҳо, махсусан масъалаи озмуни илм, фурӯғи маърифат ҳаст, ки мардумро ба ҷунбиш овардааст. Ва ин озмун аллакай шаҳодати он аст, ки мо чеҳраҳои нав, Олимони навро бояд интихоб карда гирем ва ба ин восита мо метавонем ба саноати кишвар як ҳиссаи худро гузарошта бошем. Методи Пулот, ки аз ҷониби профессор Аҳтам Назаров таҳия шудааст, як навоварии миллии методӣ дар соҳаи таълими фанни математика ба ҳисоб меравад. Ин усул бо хусусиятҳои инфиродӣ ва технологияи инноватсионӣ аз равишҳои маъмул фарқ мекунад. Аз ҳама муҳим, метод ба ягон пойгоҳи додаҳо вобастагӣ надорад ва тамоми иттилоот ва параметрҳои омӯзишӣ дар вақти воқеӣ ва бенигаҳдории қаблӣ тавлид мешаванд. Ин хусусият имкони эҷоди беохири вариантҳои корҳои мустақилона ва тестиро фароҳам меорад, ки дар аксари барномаҳои анъанавии компютерӣ пешбинӣ нашудааст. Дар фанни математика методҳои гуногун ва шаклҳои гуногуни таълим вуҷуд доранд. Дар баробари ин аз тарафи олимон, аз ҷумла олимони Ҷумҳурии Тоҷикистон Нугмонов Мансур, Раҷаб Тағоимурод, Сатторов Абдурасул, Комилён Файзалӣ Саъдулло, Шодравон Ҷумаев Комил ва дигарон методҳои хусусии таълим эҷод карда шуданд. Аз тарафи худи ман методи хусусии таълим бо номи методи Пулот эҷод карда шудааст. Бо ёрии методи Пулот барномаҳои компютерӣ дар забонҳои муосири барномасозӣ таҳия карда мешаванд ва ин барномаҳои компютерӣ ҳангоми ташкил ва гузарондани корҳои мустақилона ва корҳои санҷишӣ аз фанҳои математика, информатика, физика истифода карда мешаванд. Методи Пулот бо роҳи татбиқи алгоритмҳои динамикӣ ва компютерӣ иҷозат медиҳад, ки вазифаҳои мухталиф бо сатҳҳои гуногуни душворӣ сохта шаванд ва ҳар хонанда бо версияи инфиродии худ фаъолият намояд. Яке аз ҷанбаҳои муҳим имкони назорати муттасил ва объективии фаъолияти хонанда мебошад. Омӯзгор метавонад ҷараёни иҷрои кори тестиро мушоҳида карда, аз эҳтимоли нусхабардории ҷавобҳо пешгирӣ кунад. Илова бар ин, имкони таҳияи маводи санҷишӣ барои тахтаи синф, табдили онҳо ба қисмҳо ва пешниҳоди зиннавии масъалаҳо дастрас аст. Ҳангоми гузарондани ташкил ва гузарондани корҳои санҷишӣ ва корҳои мустақилона аз фанни математика барномаҳои компютерӣ, ки бо методи Пулот сохта мешаванд, бисёр имкониятҳоро фароҳам меорад. Имконияти якум аз ҳама асосиаш он аст, ки меҳнати омӯзгор хеле сабук карда мешавад, чунки дар ин раванд ба ҳар як хонанда барномаи компютерӣ супоришҳоро ба таври фардӣ пешниҳод мекунад. Хонандагон имкони аз ҳамдигарро бардор кардани ҷавобҳоро надоранд. Ин чӣ тавр муяссар мегардад? Ин борои бо татбиқи методи Пулот ва барномасозӣ муяссар мегардад, ки қимати параметрҳои воридшаванда тавассути он ба ҳар як хонанда гуногун дода мешавад. Мисоли оддӣ: хонанда дар рӯзи якум 20 саҳифаи китобро хонд, дар рӯзи дуюм 23 саҳифаи китобро хонд. Ӯ дар ду рӯз чанд саҳифа китоб хонд. Ин ба як хонанда дода мешавад. Ба хонандаи дигар ба таври генератсия ва баровардани қиматҳои параметри воридшаванда бо методи Пулот ба дигар хонанда мегӯяд, ки рӯзи якум 21 саҳифа хонд, рӯзи дуюм 18 саҳифа хонд. Аллакай дар ин ҷо ҷавоб дига шуд. Ин худ нишон медиҳад, ки аз ҳамдигар имконро бардоркунӣ нест. Дар доираи ин усул омӯзгор на танҳо аз кори дастии тафтиши тестҳо раҳоӣ меёбад, балки дар бораи сатҳи фаҳмиш ва малакаҳои ҳар як хонанда хулосаи мукаммал ва инфиродӣ мегирад. Ин равиш ба таври хос барои татбиқи салоҳияти инфиродӣ, фардигардонии таълим ва баланд бардоштани самаранокии кори омӯзгор муфид аст. Методи Пулот на танҳо як равиши методӣ, балки як платформаи технологияи таълими муосир маҳсуб меёбад. Бартарии дигараш дар он аст, ки дар ин ҷо ягон пойгоҳи додаҳо, ягон файлҳои матнӣ ё ҷадвалҳои додаҳо истифода карда намешавад. Ягон шарти мисол ё масъала пешакӣ маълум карда намешавад, қимати параметрҳо пешакӣ маълум нест, ҷавобҳо пешакӣ низ маълум нестанд. Ҳеҷ кор карда дар ин ҷо намешавад, омилҳои инсонӣ тамоман қариб ки дида намешаванд ва дар натиҷа мо мушоҳида кардем, ки хонандагон сӯзхонам низ мустақилияти худро инкишоф дода, бештар завқманди омӯзиши фанни математика гаштанд ва онҳо аллакай худ ҳамин барномаҳои компютериро дар компютер насб карда оғоз карда, ақаллан як-ду мисолҳо кор карда, бо баҳои 3-4 наздик шуда истоданд. Ин таъсири мусбӣ ба таълими фанни математика аст. Омӯзгор бояд на танҳо технологияи мазкурро истифода барад, балки хонандагонро ташвиқ кунад, ки аз ин захираҳо дар хона ва берун аз дарс низ истифода баранд. Ҳар як ҷомеа вақти ивазшавӣ то омӯхта шудану одат кардани мардум ба ҳамон ҷараёну ба ҳамон равишу ба ҳамон самти таълим ё ки методика душворо ба пеш меорад. Мо бовар дорем, ки оҳиста мардум қабул мекунанд. Дар гузашта аввал методҳои мо душвор мебудем, лекин имрӯз одат кардем. Низоми кредит дар муассисаи таҳсилоти олӣ вақте нав омад, соли 2007-8 бисёр мураккабу душвор буд. Ҳозир мардум одат карданд, чунки ҳамин аллакай рафтанд. Мо ҳам аввал душвор гуфтем, ҳатто хостем қабул накунем, ҷиҳатҳои манфиша исбот мекунем, мо қабул накунем, лекин мебинед, ки ҷомеа пеш рафта истодааст. Мо хоҳем нахоҳем, ин фалсафа аст, инкор инкор ячи инкор ячи қабул мекунем мо. Таҳлили таҷрибаи кишварҳои муваффақ дар таълими фанни математика, аз ҷумла Финляндия, Сингапур, Эстония ва Канада, нишон медиҳад, ки дар маркази системаи таълимӣ на фан, балки хонанда қарор дорад. Ҳар як унсури дарс, аз интихоби мавод то тарзи супориш, бояд ба рушди зеҳнӣ ва қобилияти инфиродии шогирд равона гардад. Аз ин рӯ омӯзгори муосир бояд доим дар пайи худомӯзӣ, такмили ихтисос ва мутобиқшавӣ ба равандҳои нав бошад. Барои он ки мо ба ҳадафҳои неки ояндаи саноаткунонӣ расем, пеш аз ҳама илмҳои дақиқро омӯзем. Сарчашмаи асосии илмҳои дақиқи математика аст ва дар замми ин барои илми математикаро омӯхтан мо бояд методикаи онро омӯзонем. Методика омода намудани омӯзгорон, тарбия намудани мутахассисони ҷавони соҳаи омӯзгорӣ дар самти илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, махсусан математика дар соҳаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад ва роҳандозӣ кардани ҳамин ҳадафҳо. Кафедраи методики таълими математика пеш аз ҳама барои омода намудан дастурҳо, тавсияҳо вобаста ба мувофиқа бо Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз соли 2017 дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба низоми салоҳиятнокӣ гузаронда шуданду татбиқ шуда истодааст, мо фаъолона фаъолият карда истодаем. Омӯзгорони мо ҳама вақт фаъол ҳастанд ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва вобаста ба вазорат бо мо ҳамкорӣ карда истодаанд. Дар таҳсилоти муосир омӯзиш бояд ба ҳаёти воқеӣ ва мушкилоти амалии ҷомеа пайванд дошта бошад. Агар хонанда дарк кунад, ки математика барои фаҳмидани ҷаҳон, идоракунии молия, таҳлили ахбор ва қабули қарорҳо зарур аст, муносибати ӯ ба фан тағйир меёбад. Омӯзгорон метавонанд масъалаҳои аз ҳаёти ҳар рӯза, аз ҷумла буҷаи оила, ба ҳисобгирии вақти кор, сармоягузорӣ ва фоизро ҳамчун намунаҳои таълимӣ истифода баранд. Усулҳои тавсияи чизе ки мо гуфтем, аллакай коркарди раҳнамоҳои омӯзгорон ҳаст ва муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳамаи муассисаҳои таҳсилотро чоп кард, нашр карда, аз ҳисоби вазорат тақсим шуд ва методҳое ки бояд имрӯз амалӣ гарданд, бачаҳоро бештар ба омӯзиш ҷалб намоянд, салоҳиятнокӣ татбиқ шуда истодааст ва ҳамаи ҳамон методҳо мардумро водор месозад, ки ба ҷаҳони таҳсилоти ҷаҳонӣ, меъёри ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошанд ва хушбахтона аллакай самар оварда истодааст. Ман мебинем, ки аллакай донишҷӯҳо, талабаҳои мактаб ба омӯз озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда, минтақавӣ иштирок карда, бо дастовардҳои назаррас баргашта истоданд. Ҳамаи ин татбиқи ана методҳои нави таҳсил мебошад. Омӯзгорони тоҷик дар баробари истифодаи усулҳои умумии синфӣ аз усулҳои инфиродӣ низ васеъ истифода мебаранд, хусусан ҳангоми омода кардани хонандагон ба олимпиадаҳои фаннии математика. Ин равиш ба эҳтиёҷоти махсус, қобилиятҳои зеҳнӣ ва сатҳи баланди дарки мавзӯии хонанда мутобиқ карда мешавад. Дар раванди таълими инфиродӣ омӯзгор бо ҳар шогирд алоҳида кор мекунад, масъалаҳои мураккаб пешниҳод намуда, маҳорати таҳлил, тадқиқ ва татбиқи формулаҳои мушаххасро тақвият мебахшад. Дигар тарз бошад шаклҳои фардӣ, шаклҳои гурӯҳӣ ташкили таълим аст. Шакли фардӣ бо хонандагоне ки шавқманд ҳастанд, новобастаанд, ки дар ин ҷо мо бояд мафҳуми шавқмандӣ ва донишдориро фарқ кунем. Ҳастанд хонандагоне ки дониши мукаммал доранд ва ҳамвақт завқманд аст, Ҳастанд хонандагони завқманд ё шавқманди омӯзиши фанни математика ҳастанд, лекин камтар дониш суст доранд. Бо онҳо ҳатман дар шакли фардӣ кор кунем, агар онҳо ҳам низ таҷриба нишон додааст. Мо мушоҳидаҳо бисёр мекунем, олимони ҳамин соҳа ва хонандагон бо баҳои 4 ақалла расида метавонанд. Ин бегуфтугӯ ягон ҷои баҳс надорад, чунки хонанда худаш завқманд аст. Шакли дигар бо шакли гурӯҳӣ дар синфро ба гурӯҳҳо тақсим карданд. Ҳам дар он ҷо хонандагони аълохон, миёнахон ва сустхон мешаванд, бо якдигар ҳалли масъалаҳои якдигар ёрӣ расонданд. Дар ин ҷо дар баробари ин дониши хонандагони аълохону чорхон боз инкишоф меёбад ва нутқи сухангӯӣ, нутқи таълими онҳо аллакай дар ин зина инкишоф меёбад ва беҳтар мегардад. Усулҳои инфиродӣ инчунин имконият медиҳанд, ки хонанда бо суръат ва ба тарзи худ омӯзад, саволҳои мушаххас диҳад ва роҳҳои ғайрианъанавии ҳалли масъалаҳоро ёд гирад. Омӯзгорон дар ин раванд бештар аз методҳои мушоҳида, таҳлили хатоҳо, омӯзиши мавзӯъҳои берун аз барнома ва тақвияти тафаккури эҷодӣ истифода мебаранд. Ба нуқтаи назари ман, усулҳои аз сода ба мураккаб тайёр намудани дастурҳои таълимӣ ва дастурҳои таълими методӣ ба мақсад мувофиқ аст, чунки дар он ҷо дар хонанда аввал аз машқҳо, дар ҳолати машқҳо гӯем, мисол, масъала, муодила, дар ҳолати машқҳо бояд аввал сода биёяд, баъд миёна, баъд мураккаб. Ҳар доир ба ҳар як намуди машқҳо, сода, миёна, мураккаб, машқҳо бо тарзи ҳаллашон нишон дода шудагӣ бошанд ва бечунчаро дар дастурҳои таълимӣ ва дастурҳои таълими методӣ машқҳо бояд ба кори мустақилона бечунчаро бояд ҷойгир карда шаванд. Машқҳо бояд ба замона ҷавобгӯ бошад, аз ҷумла дар бораи ҳисоббаробаркиҳои ғайринақдӣ ва ҳисоббаробаркӣ тавассути кортҳо дар фанни математика ҷорӣ кардан ин талаботи замон аст. Масалан, дар мегирем чунин масъала ё машқ: мусофире мехоҳад ба автобус равон шавад, дар корташ 5 сомонӣ 20 дирам дорад. Дар вақти ба автобус савор шудан ва корташро пешниҳод кардан, дар натиҷа бақияи ӯ ба 3 сомонӣ 80 дирам монд. Хоб, дар ин хонанда бояд аллакай маълум кунад, ки вай чӣ қадар маблағ сарф кардааст, яъне маблағи роҳкироро маълум кунад. Ин технологияи рақамии ҳозира замон аст ва дар баромади охирони худ, дар паёми охирони худ муҳтарам ҷаноби олӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин масъала беҳад диққати зарурӣ доданд ва 5-солаи рушди иқтисодиёти рақамӣ ва технологияи рақамиро эълон карданд. Илова бар ин, чунин шогирдон бо супоришҳои иловагӣ, таҳияи тарҳҳои таҳқиқотӣ ва иштирок дар муҳокимаҳои ғайрисинфӣ фаъол гардонида мешаванд. Мисоли дигар, дар мактабҳои деҳоти, фарз кардем, деҳоти Похоти ноҳияи Айнӣ, деҳоти Куруди ноҳияи Айнӣ, ман бо бисёр хонандагон дар он ҷо шита суҳбат мекунам дар он ҷо ва инчунин бо омӯзгорон. Бисёр донишҳои мукаммал доранд, ки талаботи замони муосир ҷавобгӯй ҳастанд. Дар он ҷо якта хонанда, фарз кардем, аз деҳоти Куруд, Ҷасур, гуфта ки хонанда буд ва аллакай донишгоҳи технологияро бо дипломи аъло хатм кардааст. Дар вақташ аллакай аз ҷадвалҳои электронӣ васеъ истифода мебурд. Ба муаллимон дар вақти синфи 7-8 мехонд, аллакай таълим медод. Бинобар ин ба деҳот ҳам низ нуқтаи назари нек кардан дар кор аст ва техникаро бештар дар он ҷо бурда ҷорӣ кардан зарур аст. Ин равишҳо на танҳо барои дастовардҳои олимпиада муҳиманд, балки дар ташаккули шахсиятҳои зеҳнӣ ва мантиқии оянда, ки қобилияти мустақилона андешидан ва навоварӣ доранд, нақши муҳим мебозанд. Омӯзгорони ботаҷриба бо ин навъи хонандагон ҳамзамон нақши машваратчӣ, роҳнамо ва мутахассиси эҷодиро низ иҷро мекунанд. Ҳангоми сафарҳо ман, фарз кардем, ба минтақаи Ромид, Шоразми, шаҳри Ваҳдат, дар мактабҳои деҳот мебинам, ки ҳастанд омӯзгороне, ки аллакай аз технологияи компютерӣ бохабар ҳастанд ва васеъ истифода мебаранд. Дар компютер ақаллан бе тахтаи электронӣ якум вариант, вариант дуюмаш бошад бо истифода аз тахтаи электронӣ. Ҳар ду вариантҳо низ мавриди истифода қарор доранд ва ин албатта инкишоф меёбад. Чӣ хеле қайд кардем, дар ин ҷо ташаббуси ҷаноби олӣ президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дида мешавад. Аз нигоҳи равоншиносӣ як қатор омилҳо метавонанд монеаи ҷиддӣ дар дарки фанни математика барои хонандагони синфҳои ибтидоӣ ва миёна гарданд. Аз ҷумла тарси нокомӣ, интизориҳои аз ҳад зиёд, муқоисаи худ бо дигарон ва дарки манфии таҷрибаи қаблӣ боиси кам шудани ангезаи дохилӣ ва шикасти эътимод ба қувваҳои шахсӣ мегарданд. Бештари хонандагон, махсусан дар зинаҳои ибтидоӣ, агар мавзӯъ барои онҳо душвор ё нофаҳмо бошад, он гоҳ эҳсоси ман наметавонам дар онҳо реша медавонад. Чӣ гуна ин мушкилотро бартараф бояд кард? Биёед ин масъаларо низ мавриди таҳлилу арзёбӣ қарор медиҳем. Истифодаи масъалаҳо ва мисолҳои воқеии зиндагӣ дар дарсҳои математика метавонад ба коҳиши изтироб ва бартарафсозии эҳсоси тарс мусоидат кунад. Вақте хонанда мебинад, ки математика на як маҷмӯи формулаҳои номафҳум, балки абзори фаҳмидан ва ҳал кардани масъалаҳои рӯзмарра мебошад, ӯ бо ин фан робитаи маънавӣ ва зеҳнӣ барқарор менамояд. Ин равиш на танҳо муҳити дарсро самимитар мекунад, балки ҳисси худбовариро низ тақвият медиҳад. Аксар мактабҳо, аз он ҷумла мактабҳои дурдасти деҳот, бо компютерҳо таъмин карда шуданд. Шояд компютери ҳозиразамон бошад, шояд компютери солҳои пешинам бошад, дар ҳолати корӣ бошад, омӯзгор бояд аз он ба таври васеъ ва сифатнок истифода бурда тавонад. На танҳо як нишон додани ягон чизи тайёр, раванди ҳал кардани машқи математикӣ тавассути компютер бениҳоят нозикиҳои худро дорад, ки муаллими фаннӣ бояд аз ин бохабар бошад ва дар раванди таълим дар ҳама намуди муассисаҳои таълимӣ, новобаста аз ҷои мавқеашон, аз ҷумла дар деҳотҳо, васеъ ва фаъол истифода бурда тавонад. Албатта, дар раванди таълим омӯзгор ин як пеш аз ҳама мегӯянд, ки актёр бошад, яъне ё дигар аз ин ки агар ақидаи Ушинскиро мо ба назар бигирем, Ушинский мегӯяд, ки барои оне ки кори таълиму тарбия самараи мусбит диҳад, бояд хусусиятҳои фардии ҳар як хонанда мавриди омӯзиш қарор дода шавад. Пеш аз ҳама дар ин ҷо усул, метод не, пеш аз ҳама дар ин ҷо омӯзиши хусусиятҳои фардии хонанда муҳимияти аввалин дараҷа дорад, ки мо пеш аз оне ки ба таълим ворид мешавем, бояд ба хусусиятҳои фардии ҳар як хонанда ва ҳолати эмотсионалии ӯ чӣ бошем, яъне шинос бошем. Вақте ки бача барои мо шинос аст, ҳолати эмотсионалии ӯ шинос аст, характерҳои ӯ, типҳои мизоҷи ӯ барои мо маълум аст ва ӯро мо метавонем ки ҳар намуде ки хоҳем идора кардан, яъне муҳити синфхонаро омӯхтан ва дар асоси муҳити синфхона роҳандозӣ кардани фаъолияти омӯзгор, ин метавонад ки дар ҳамин самт яъне таъсири мусбӣ расонад. Ё ин ки дигар аз ин, пеш аз ҳама дар илми психология, психологияи омӯзгорида ҳаст ду намуди муоширати педагогӣ, яке мусбӣ, дигаре манфӣ. Мегӯянд, ки муоширати субъект дар субъект ва муоширати субъект дар объект. Субъект дар субъект ин хусусияти мусбӣ дорад, яъне ҷанбаи мусбии муоширати омӯзгор аст. Пеш аз ҳама барои фаъол гардонидани бача, барои ҷалб кардани бача ба ҳамун омӯзиши фан, ман фикр мекунам, ки истифодаи субъект дар субъект, яъне ҳам омӯзгор фаъол ва ҳам донишҷӯ фаъолро роҳандозӣ кунад ва дар ин ҳолат метавонад, ки самаранокии раванди таълимро ба вуҷуд биёрад. Дар давраи ташаккули тафаккури мантиқӣ, 10 то 14 солагӣ, фаъолиятҳои мувофиқтар арзёбӣ мешаванд, ки бо амал, муқоиса, таҳлил ва хулосабарорӣ робитаи зич доранд. Барои кӯдакони хурдсол моделсозӣ ва мушоҳидаи объектҳои воқеӣ самараноканд, дар ҳоле ки барои наврасон ҳалли масъалаҳои бисёрқадамӣ, сохтани алгоритм ва таҳлили ҳолатҳои мураккаб мувофиқтар аст. Ҷараёни рушди мантиқ на якбора, балки марҳила ба марҳила ва бо такя ба муҳити мувофиқ амалӣ мегардад. Илми педагогика ҳамчунин асосан такя мекунем, вақте ки сухан дар бораи нигоҳи таълим аз, яъне дар самти донишҳои психологӣ, яъне рафта истодааст, мо бисёртар такя мекунем ба психологияи омӯзгорӣ. Дар психологияи омӯзгорӣ се шакли таълим аст: таълими анъанавӣ мегӯянд, таълими проблемавӣ мегӯянд ва таълими барномавӣ. Ва имрӯз, яъне ҷаҳони таълим ё ин ки дар ҷаҳон вобаста ба ҳамин таълими проблемавӣ бисёртар такя мекунанд. Таълими проблемавӣ дар он аст, ки бача дар ҳамон ҳолате ки тафаккури мантиқии ӯ ташаккул меёбад, ё ин ки фикрронии бача инкишоф меёбад, ё ин ки бача вобаста ба ҳамон мавзӯи омӯхташаванда таҳлилу абстраксияу синтез карда метавонад, ки дар раванди таълим ҳолати проблемавӣ гузошта шавад. Фарз кардем, омӯзгор танҳо худаш ҳамин лексияро ё ки мисолу масъаларо кор карду бачаро гӯяд, ки навиштен, ва дар ин ҳолат фикр мекунам, ки ана ҳамун ҳолати пассивии бача тағйир намеёбад. Вақте агар мо дар ҳамин ҳолат ҳар як лаҳза ба истилоҳ луқма партофтем барои хонанда, ки хоб, фалонӣ, шумо чӣ кор кардем, ҳамина чӣ фаҳмиден, Аҳмад, шумо чӣ хел фаҳмиден, хоб, агар ҳамин мисола ин хел кор кунем, чӣ хел мешавад, фарз кардем, Муҳаммад, ин ҳолат чӣ хел мешавад. Вақте ки ҳар як хонандаро як ба як мо ном гирифта дар байн проблемагузорӣ мекунем, дар ҳамин ҳолат фаъолияти тафаккури онҳо хусусияти таҳлилкуниро ба вуҷуд меояд ва онҳо аллакай бар сари як хулосае мебиёянд ва таҳлил карда метавонанд ва барои дарки умум вобаста ба ҳамон мавзӯи пешниҳод гардида баён карда метавонанд. Омӯзгорон метавонанд муҳити боварибахши равониро тавассути эътирофи кӯшиши ҳар хонанда, ташкили фазои бетанқид, таъмини пуштибонии эмотсионалӣ ва истифодаи лаҳни ташвиқкунанда таъмин намоянд. Муҳим он аст, ки ғалатро ҳамчун ҷузъи табиии омӯзиш муаррифӣ кунанд, на ҳамчун камбудии шахсӣ. Шогирде, ки эҳсос мекунад дидгоҳ ва кӯшишаш қадр карда мешавад, омода мешавад, ки дарсро ҳамчун майдони таҳқиқ ва афзоиши имкониятҳои шахсӣ бипазирад. Қисми зиёде аз омӯзгорои мо дар ботини хонанда ворид шида наметавонанд, ё ин ки гӯем, ки ҳамон ҷанбаҳои боваринокии бача, эътимод, хоб, гӯем, ки идеал шуданро дар назди бача ташкил карда наметавонанд. Ин аз ҳамун, гӯем, ки қобилиятҳои педагогии омӯзгор вобастагӣ дорад ва аз маҳорати педагогии омӯзгор вобастагӣ дорад. Ва дар ин ҷо ман бештар, фарз кардем, аз таҷрибаи худ, аз фаъолияти касбии худ бештар такя мекунам ба ҳамун усулҳои таъсиррасонии муошират. Яъне дар саҳнаи омӯзгорӣ ман фикр мекунам, ки муоширати педагогӣ нақши аввалин дараҷа дорад. Омӯзгор на тир дорад, на яроқ дорад, на, фарз кардем, асбобу аслиҳа дорад. Асоси ҷазобкунандаи раванди таълим ва ҷалбкунандаи хонанда дар раванди таълим ин муоширати омӯзгор аст, ки агар ҳар як омӯзгоре, ки дар раванди таълим хусусияти таъсиррасонӣ дошта бошад, дар муошират як чор усули таъсиррасонӣ аст: усули боваринокӣ, усули сирояткунӣ, усули мутаассирнамоӣ ва усули талқинкунӣ. Яъне ҳамин усулҳои таъсиррасониро дошта бошад ва бача ҳатман ӯро эътироф мекунад, чунки аён аст, мо мебинем, фарз кардем, ки фалон омӯзгор, фарз кардем, Саидова эътироф мекунад, фарз кардем, ки Аҳмадова эътироф намекунад, мисол. Барои чи? Барое ки ҷазобияти дарса ташкил карда тавонистани омӯзгор метавонад, ки уна эътироф кунад. Ва дигар аз ин, хонанда ҳамон омӯзгореро интихоб мекунад, ки дарсаша мехонад ё ки ба фани ӯ таваҷҷӯҳ мекунад, ки омӯзгор дар назди худ бо хусусиятҳои хосаи худ, яъне идеал шуда метавонад, чунки дар методикаи таълимам оварда шудааст, дар маҳорати педагогиам оварда шудааст ва дар психологияи омӯзгориам оварда шудааст, ки тамоми нишонаҳои омӯзгор аз қадам задану аз сухан гуфтану аз имову ишораи омӯзгору аз пурсишу аз назорат кардану аз муносибат ба хонанда мондан, ҳамаи ҳамин дар назди хонанда ҳамчун як хусусияти идеал, агар ҷанбаи мусбӣ бошад, ҳамин гуфтаҳо, хонанда онро идеал интихоб мекунад ва нисбат ба фани ӯ таваҷҷӯҳ мекунад ва фани ӯро мехонад ва Эътироф мекунад. Мо дар мактаб як бачае мебинем, ки фаъол ҳаст, мо тамом борро ба он бача мепартоем. Математика ҳам мехоҳем ҳавай бошад, забон адабиётам мехоҳем ҳавай бошад. Ҳамин зарфба чӣ миқдор мо об ҷойгир карда метавонем? Ва бача масалан самти математика қобилияти нишон дод ва аллакай математика бояд раҳнамоӣ кардам, ё ки забону адабиёт рафт, озмунҳои забону адабиёт рафт, мо мегӯем вай бояд математик шавад ва фарқ дорад инҷа. Барои ҳаминам чӣ хеле гуфтед, мавзӯъҳои мураккабе ки бояд бошаду мо мушкил бачаро фаҳмонем. Ҳозир мушкилоти мо дар ин аст, ки дар мактаб, дар синфхонаҳо ба ҷое ки 10, 15 то 20 талаба бояд ҷой гиранд, то 40 та ҷой гирифта истоданд ва муаллим бечора чӣ хел мефаҳмонад мавзӯе? Методика инҷо ягон методи фаҳмондадӣ нест. Дуюме, ки аз ҳамон 10, 15 ки мо воқеият дар синфхона бошад, мумкин ҳаминҷо панҷта ё 10тааш математика ба шавқ дорад, ва метавонад дигар фанҳо равад, мумкин духтур мешавад онҷо, мумкин ҳуқуқшинос мешавад, мумкин он соҳаи дигари ҳунармандию косибӣ меравад. Барои ҳамин ҳам мо омӯзгорон бояд аз байни ҳамон кӯдакҳо, ҳамон бачаҳо, ҳамон талабаи мактаб ягонта гулчӣ карда мегирем, ки ҳамон бача бояд ба математика мавзӯъро бояд матраҳ кард, то охир ба ҳамин самт метавонад олим ё ки соҳаи худашро ба худ омӯхта ба дигар омӯз тавонад. Барои афзоиши эҳсоси худбоварӣ ва муносибати мусбат ба фанни математика тавсия дода мешавад, ки омӯзгорон супоришҳоро бо дараҷаи мушкилоти танзимшаванда пешниҳод намоянд, пешрафтро бо таъриф ва бозгӯиҳои мусбат қайд кунанд ва дастовардҳои ҳар шогирдро ба таври фардӣ қайд намоянд. Илова бар ин, иштирок дар лоиҳаҳои хурди амалӣ, иштирок дар озмунҳо ва намоишҳои фаннӣ метавонад ба шогирд эҳсоси муҳим будан ва муваффақ шуданро бахшад. Дар инҷа типҳои мизоҷ аст. Фарз кардем, барои типи мизоҷи флегматик таърифу тавсиф ё ин ки танқид он қадар дараҷаи эҳсосотии ӯро бедор намекунад. Барои ӯ ба эҳсосот дода намешавад, ба ҳаяҷон дода намешавад, ки оҳ, ман панҷ гирифтам ё ин ки оҳ, ман ду гирифтам. Ин барои ӯ таъсир намерасонад, чунки табиати онҳо табиати ором аст. Ва барои, фарз кардем, типи мизоҷи сангвиник ё холерик бошад, ин ҳатман таъсири хосаи худашро мерасонад, мисол. Ва барои ҳамин дар раванди таълим аҳамият додан ба типҳои мизоҷ оварда шудааст, ки мегӯяд, барои оне ки нафароне ки ба типи мизоҷи меланхолик қарор доранду дар онҳо баъзе хусусиятҳои бепарвоиву басабрӣ дида мешавад, омӯзгорро зарур аст, ки ҳамеша ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса намояд, яъне ҳамеша онҳоро бедор карда истад, яъне дар вақти дарс ба он нафарое ки ҳамин шакл ҳастанд, ҳамеша саволгузорӣ кардан ва онҳо оҳиста, оҳиста, оҳиста дар ҳамин партави дигар нафарое ки фаъол ҳастанду кӯшиш мекунанду талош мекунанд, ки чизеро ҷавоб дода бошанд, ва онҳорам дар ҳамин росто, яъне рафта мерасанд. Аммо гӯем, ки мо ҳарчанд ки дарс гузарем, не ки агар онҳо аз зери назорат дур монд, ҳатман дар қатори нафарони қафо монда ё ин ки ба истилоҳ тамбалҳо рафта мерасанд, чунки онҳо хусусият ва характершон як ҳолати оромида қарор дорад, ҳолати бепарвоида қарор дорад. Волидон бояд ҳамеша бо муаллим дар тамос бошанд. Дуюм, муаллим чӣ хеле талаб мекунад, волидайнам ҳам хеле талаб кунад. Масалан, дар ҳолати баъзе носипосии фарзандҳо, дарс тайёр накардан, ҳатти омӯзгор талаботи сахт мегирад, ё танбеҳ мегирад, ё эрод мегирад, ё баҳои паст мемонад, падару модар бояд омада бинад, ки барои чи ҳамин кор шуд. Омада муаллим эрод нагирад, баръакс, бача гӯяд, ки манам ту нодуруст рафтор кардем, кор шуд. Вақте ки ҳавасмандӣ шуд, инҷа падару модар бо мео ҳавасмандӣ дутарафа, тарафи муаллим китӣ фарзандҳо, кӯдакҳо ҳавасманд шуд, мо омӯхта мераванд дарсро. Барои робитаи муаллим бо волидайн ҳатман дар ҳама ҳолат бояд бошад. Дар гузашта ҳам буд, дар ҳозир ҳам аст. Дар маҷмӯъ равиши психологӣ дар таълими фанни математика бояд ба эҷоди муҳити бехатар, эҳсоси арзишмандӣ ва рушди шахсият асос ёбад. Математика танҳо тавассути мантиқ омӯзонида намешавад. Он тавассути муҳити равонӣ, муносибати шахсӣ ва таҷрибаи мусбат дар зеҳни хонанда ҷой мегирад. Ҳамгироии усулҳои методӣ бо дастгирии равонӣ шарти асосии муваффақияти таълими фанни математика ба шумор меравад. Технологияи муосир беҳад бисёр ҳастанд, аз ҷумла тавассути телефонҳои мобилӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, дар ҳолати умум шабакаи интернет. Мо барномаҳои хуб бояд коркард таҳия кунем, ки барномаҳои компютере, ки барои фанни таълим я таълими математика не, ҳама фанҳо ба сабуктар гардонад ва рафтуҳои волидан ба мактаб гӯем камтар шаваду, лекин аз маълумотҳо фавран зуд бохабар гарданд. Масалан, дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе ва ҳамзамон раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ лоиҳаи Е-дониш ҷорӣ карда шудааст. Ин барномаҳо тавассути шабакаҳои интернет дар телефонҳои мобилии худкор ҷорӣ гарданд ва баъзе маълумотҳоро албатта пурра не, фавран мефаҳманд. Аз он ҷумла барои баҳои фанҳо, аз ҷумла фанни математика дар даст ҳузур будан набуданд. Оянда албатта ин инкишоф меёбад. Ҳоло технология дар инкишофёбӣ аст, боз мумкин маводҳои дигарам низ ба таври фаврӣ дастрас кунанд. Яъне дар ҳолати мо гуфтан дар кор аст, ки аз барномаҳои компютери муосир бояд васеъ истифода барем. Муаллифи китоби Алифбо Лутфуллозода як андеша доранд, мегӯяд, ки омӯзгор ҳамон вақт таълимро дуруст пеш бурда метавонад, ки буғчаи ғаму андӯҳи зиндагиро дар пушти дари синфхона монданро ёд гирад. Яъне омӯзгор пеш аз оне ки ба синфхона ворид мешавад, бояд кӯшиш кунад, ки ҳар он мушкилот, ҳама як мушкилоти хосаи худашро дорад, чунки зиндагӣ бе ин чиз намешавад. Лекин пеш аз ҳама омӯзгор дар раванди таълим кӯшиш кунад, ки пеш аз синфхона даромадан ҳамон проблемаҳои оилавиро фаромӯш карда баъд ворид шавад. Ва чунки вақте ки омӯзгор дар ҳолати эмотсионалӣ ба синфхона медарояд ва худи раванди таълимам ҳолати эмотсионалиро пурра фаро мегирад, чунки худи омӯзгор, муоширати омӯзгор аллакай муоширати дағал аст ва ин муоширати дағал дар хонандагонам ҳолати дағалиро ба вуҷуд меорад. Ва барои ҳамин тавсияи ҳама асосиш, яъне ман такя мекунам ба ҳамун андешаи устод Лутфуллозода, ки мегӯянд, ки ҳамун буғчаи ғаму андӯҳи зиндагиро дар пушти дари синфхона монданро ёд гиранд. Фанни математика ин танҳо маҷмӯи формулаҳо ва қоидаҳо нест. Ин забони дақиқи тафаккур ва воситаи шинохти олам аст. Аз ин рӯ омӯзиши он бояд бо шуури баланди масъулият, муҳаббат ба фан ва истифодаи усулҳои муосир ба роҳ монда шавад. Нақши омӯзгор дар ин раванд на танҳо ҳамчун шахси донишманд, балки ҳамчун раҳнамо ва илҳомбахш мебошад. Дар натиҷа ҷорӣ намудани усулҳои муосири таълими математика на танҳо як талаботи замон, балки зарурати рушди стратегӣ барои таъмини сифати таҳсилот ва таълиму тарбияи насли ояндасоз мебошад. Рушди доимӣ ва ҳамоҳангсозии равишҳои таълимӣ бо рушди технологияҳои рақамӣ, таҳлили равандҳои равонӣ ва дарки эҳтиёҷоти хонандагон муҳтавои муассири таълимро таъмин менамояд. Муҳим он аст, ки дар маркази ин раванд омӯзгорони ташаббускор ва кадрҳои болаёқат қарор гирифта, бо истифода аз таҷрибаи миллӣ ва ҷаҳонӣ низоми таълимро мунтазам такмил диҳанд. Танҳо бо чунин муносибат мо метавонем бо боварӣ ба ояндаи устувор ва пурманфиат барои низоми маориф ва ҷомеаи кишвар қадам гузорем. Бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи усули тадрис аз телевизиони Илм ва табиат. То барномаҳои баъдӣ саломату сарбаланд бошед.